ҳамёроқи мо ҷанговари башардӯст акай қурбона мо дар ин ҷашни моҳи рамазон табрики таҳният мегем. ҷашни наврӯзам муборак бошад ба худи ин кас, ба аҳли оила, фарзандон, навасоин. Ташкилоти ҷамъияти иштирокчиёни ҷанг дар Афғонистон рӯзҳои охир тасмим гирифтааст ки ба тамоми ба кулли ҷанговарони интернет ки эҳтиёҷ ба ягон маводи ғизоӣ доранд, ба ягон воситаҳои дигари роҳгардӣ доранд, иқдом гирифт ки ба онҳо кӯмаки худро расонанд. дар ҳамбастагӣ бо бародарони ҳамярохи мо дар кишварҳои дигар ки муносибатҳои мо то зиёд мешавад, робитаҳои мо то зид мешавад, мо бо ҳамроҳии худи раиси ташкилоти ҷамъияти башардӯстони ҷанг дар Афғонистон тасмим гирифтем ки бародарони ҳамярохи худро беканор намонем, бетараф намонем. Бо ташаббуси худи Ҳикмат Мирзоев ва ман ва дигар аъзоёни ташкилот тасмим гирифтем ки бо бародари мо дар ин рӯзҳои бадмӣ ки дар моҳи шарифи Рамазон дар хонаи муқаддас иҷро дорем ва ӯ як кӯмаки ночизи худро расонад. Хурбонали як рӯз дигар яке аз шахсони бениҳоят фаъол дар ҷамъияти мо буданд. Имрӯз рӯзҳои охир беҳад вазъияти саломатиашон бад шуданд. манаму як насиҳат кардем ки ин кас бисёр барои як аробачаи маъюбӣ сахт ниёз дошт. албатта мо бо дастгирии бародарони ҳамяроқ аз Федератсияи Русия муроҷиат кардем. имрӯз моро як аробача тӯҳфа ҳамчун ки ҳозир ягона лозунги мо дар иттиҳоди шӯравӣ ки мисл ва их не бросай. вақте ки мо аз ин ҷо наёфтем таклиф кардем, онҳо мана имрӯз ба мо як аробача равон карданд бо дастгирии яке аз бениҳоят шахсияте ки дар Москва имрӯз фаъол карда истааст, Мансурҷон Содиқов, дорандаи ордени дута ситораи сурх, ҳамон баромада ба ташкилоти ветерании Федератсияи Русия ба мо дар ҳолати фаврӣ якта аробача раст карданд. мо иқдом гирифтем ки дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ба ҳамаон бародароне ки имрӯз ниёз доранд, ҳамяроқони мо маъюбон дар ин рӯзҳо ба қадри имкон аз рӯи имконияти худ кӯмаки худро расонем. изҳори миннатдории худро ба раис ва муовинонаш барои ин тӯҳфаи арзонае ки ман метавонам як беруну дарун рафта омадаро худамро камтар беҳтар намоям. аз аҳли оилаам ба ин роҳбарон ташаккури зиёд мегӯям. ташаккур барои ёрдаматон. шумо дар ҷо хизмат кардем? Афғонистон, вилояти Кунарҳо, дараи шаҳри Асодобод, дараи Марг 81-83. ман барои озод намудани 40 нафар дар онҷа минада кафтем, контузия гирифтем, ҳам 40 нафарро озод кардам. баъд ҳамин медали шуҷоат зартфагам доданд, бо звани старши лейтенантам доданд. баъд бо хизматам давом додам. баъд як моҳ дамоҷ намед мумкин дамоҷда бошад. чӣ беморӣ? асаб, ҳам контузиям ва ҳам нозишай. Сояб яке аз шахсиятҳое ҳастанд ки новобаста аз вазъияти саломатии худ ҳамин муддати солҳои охир дар ҷамъияти мо шахси фаъол буданд ва ҳама вақт омода буданд барои тарбияи насли наврас дар қисмҳои ҳарбӣ, дар мактабҳо ва ҳамчун яке аз ҷонишинои раиси ветеранои ноҳияи Фирдавсӣ фаъолият доранд. мо рости гап ин пири корро бениҳоят як эҳтиром мекунем ва имрӯзҳо аз худованд талаб дорем ки ба ин кас як сиҳати, саломатӣ, умри дароз Парвардигор ато кунад. кӯшиш мекунад ки бародароне ки дар ин ташкилот аъзои ташкилот мебошанд аз онҳо бетараф набошанд ва дар ҳама ҳолат ба назди онҳо рафта хабар гирифта бо кӯмакҳои ночизам ки бошад аз дигарон, бо дигар шахсиятҳое ки ба ин чиз ниёз доранд
خدمت و کمک خود را رسانم و کوشش میکنیم که برادران خود را هیچ وقت تاقای و تنها نمانیم. من 5 فرزند دارم، همه سوی جوی کارخونه معلومات دارم. یکتش انگلیسی بود که یکتش مدکالیج، یکتش تکنیکوم نمیشه. فرزندو یردم میتیم؟ این ای شروعات اومده. آخر من جو خبر دید. دخترچه ها؟ دخترچه نویرم خطی ای شروع بود آخر من خبر